ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яке мошини фурӯшӣ ҳастае барадорон, Daewoo Tico ҳастае ки соли бароишуш 1997 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 0,8 литр экономни, простой, коробкаш механикаи, мошина ҳолаташ беҳтаринае. то моҳи сентябри соли дигар мега ҳуҷҷат дорад. баллон навай барадорон, хадавоишам кадагиае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун, Зода, Регар. нархаш 17,000 сомоне ки барадорон бо ягончи арзона мекунем. мега тоқа вариантҳои сум алиш намешавад. номерои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аст. дар ин рақамҳошон имо пайваст дорад. тоқа имо гуфтаги ҳастам. ватсапша нагуфтия рақамҳошон билайншам кор мекунад. ба кадоми шумо ки Daewoo Tico лозим бошад 97 сол марамат рақамҳошон мондагӣ метавонем пурра маълумотша гирем, бо арзонтара мекунад тоқа харидории аниқ. аз шумо хоҳиш мо ина ки лайк бепула гузорем ва имконият бошад навора дар ватсапи мотон подлиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае барадорон, грузовой газел ҳастае ки соли бароишаш 2005 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 4,6 литр мегад, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, радной краска зард, ҳамаш капот, ҳама чор 100% барадорон, кузов 100%, хадавои кадагӣ, баллоншам средняя барадорон, як 60-70% ҳам хеле састяне. мошин мегад на хадо ҳастае, мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархаш 37,700 сомонӣ барадорон. номерои тисел дорад, номерошон 100% кор мекунад. 37,700 сомония бо арзона мешавад. мошин на хадо мега, ягон расходша нагуфтан 2005 сол. марамат рақамошон мондагӣ ҳастае, тамос гирен. шумо дамагарам хали мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан боша барадорон, марамат сурат ва маълумотша роӣ кунед. мо инамихе фурӯшда рекламада мекунем. фақат дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед, лайка гузоред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае барадорон, Daewoo Nobir ҳастае ки соли бароишаш 2002 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1,6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин 4 электропакет, кондитсионер дорад, кор мекунад. 4 дискаҳои нав, 4 балонаи 80%, салоншам тоза. мошин нав краскадаги мошин барадорон, як даст гаштага ки бе ягон расход, ҳамаш 100%. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ бе ягон расход, ҳамаи расходша кадаги аста, газ бензин кор мекунад, кондитсионер, электропакет, ҳамаш 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи арзон 15,000 сомонӣ бо ягончи муомилаи хубам мекунад. яъне ки мошин 100% просто ҳеҷ канеса ҳай кана мегад, ба ҳамин хотир мефурӯшад ки соҳиб ҳай мекардаги одам неста мегад соҳибшон. номерои Россия аста, имо, ватсап пайваст доранд. ба кадоми то ки маъқул аст, марамат Daewoo Nobir аст, састяни хуб, як даст гаштага метавонед ки рафта аз пеш бинед, ягончи муомила кунед. фақат одамони конкретна харидор, марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае барадорон, Mercedes-Benz C-класс ки сечка, объемни соли бароишаш 1998 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1,8 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллон мегад, пачка мегад, 4 диска дорад, салон тоза, электропакет, радной краска, мошин мегад тоза бе ягон расход, хай бо дар сурат хичам маълума барадорон. мошина фақат мегирӣ мега ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ бо арзона мешавад. краскаш тоза бе ягон расход, хадавоям нав мега кадаги хадавои тӯбча барадорон. ба кадом тонам хеле сечка берасход ки лозим бошад, марамат рақамошон мондагӣ метавонед ки чӣ хеле ки маълумоти мехоҳед аз соҳибашон пурсед. фақат конкрет одамои мехаридагӣ.
мошини фурӯшии навбатии сарбаладрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли барои 6 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторша 1.6 литри простой гуфта гаста, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега газ бензин кор мега айҷош заводид мешавад, не ки мошин срочно сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшад, мега не ки нархи ахиронуш 14500 сомон мега баъдон нархи ахиронуша дига савдо намешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ 93 солаки неки ранги 94-95 састияни кадагиан. мошин мега расходча нагуфтиам марадро худон тамос гирифта мошин мега нахадвай 93 сол шаҳри хуҷанд 14500 сомон нархи ахирон. кадоме ки мехара мега мошина бияд аз пеш бинагум расход дошта боша, расходча минус мекунанд. марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатии сарбаладрон Daewoo Nexia аст ки соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балони среди 4 дискаҳои раҳднои краска. мошина мега Москва мера мега срочно билет мегирам, ба ҳам хотир мошина арзон мефурӯша мега срочно сум дар курай. нархи мошин бардон 10100 сомон гуфта гаста. ин нарха яъне ки мо монда соҳиби хучон амихе нарх мондагая 10100 сомона мега срочно Россия мера пул дар кура мега хай мумкин дар назди капоти мошин ягон чи савдо кунанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт гуфта гаста соҳибшон. ба кадоми шумо ки баъдро маъқул ҳастанд марамат рақамои мегафоншон мондагӣ аст, метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотша пурсида гиред. мошини фурӯшии сарбаладрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли барои 6 1995 сол мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин, срочно мега сум дар курай. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 балонаи 80% хадавои кадагия мегад. мошин 4 дискаҳои рамашка ҳамаш 100% бардорон. раҳднои краска сафед, магнитофон ҳамаш кор мекунад. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 27000 сомония савдо ҳам дорад. дигаша мега биё аз пеш бин, яъне ки бо худат маъқул кун бо савдо мекунем бардорон. хай балон 80%, ҳуҷҷат 8 моҳи дига ҳамаш қоидавӣ. ва кадометон маъқул аст рақамошон мондагӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира бошад, марамат сурат маълумотро роя кунед, реклама мекунем. мошини фурӯшии навбатии сарбаладрон ВАЗ 21012 аст ки мошинои советскии молодёжни соли барои 6 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотороша 1.5 литри простой гуфтагӣ аст, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска дорад, 4 балонаи 60%, раҳднои краска сафед, мошин мега нахаду, яъне камбудиша нагуфтиам барадорон. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ гуфтагӣ аст. вариантҳои алишӣ дорад, не ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. инашам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кадометон мехарем бардор рафта аз пеш бинед, мумкин хай муомила мекунед ки арзон карданша ягон чи гуфтагӣ нест. соҳиб шуфта вариантҳои алишиша мебинем гуфтагӣ аст. хай худтон пешниҳод кунед мошин дар шаҳри Душанбе. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда нороҳат накунам мега тоқа харидоро. мошини фурӯшии навбатии сарбаладрон ВАЗ 2107 молодёжни советский соли барои 6 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, ягон расход надорад гуфтагӣ. 4 балонаи пачка мегад, самбуфер, магнитофон, хадавои хуб, мошина бо биёбин аз пеш мегад, ҳамаш 4 диска дорад. нашод танировка ягон маълумот нест, мумкин хай бучидага, мумкин не, иша нагуфтед. мошин молодёжни тоза. нархи мошин 18000 сомония ки бардорон бо арзонам савдо ҳам мешавад. дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. 2003 сол газ бензин ҳамаш 100%. 18000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин марамат. мошини фурӯшии навбатии сарбаладрон ки Daewoo Leganzi аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем.
соли барои 1996 сол гуфтагии саи соҳибшон бензин газорат кор мекунад, объёматураш 1.6 литр. Коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. Раднои краска, баллон, дискамаш простой, састани миёна бардорон. мошин арзон нархш ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нархи мошин 10,000 сомония. Айн арзон мекунад намекунад иша гуфтагӣ нест. Мумкин дар назди капот ягон 100 сом 500 сом мумкин арзон кунад, барое ки амуҷа наистагие ки мисол арзон карданша ягон чи номаълум бардор обшим. номерошо номерои тисела мошин бошад қарор дорад дар шаҳраки Сипитамени, шаҳри Хуҷанд. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда мекунад нороҳат накунанд танҳо одамони харидор. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон, Daewoo Matiz ҳастад ки ҳамаш баҳри шумо, яъне ки ба хотири шумо чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардан закази шумоай. соли барои 2000 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, объёматураша 1.4 литри экономни кам масрaf гуфтагасай соҳибшон. коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. свети ҳамихе сини бародарон, 4 дискаҳои худаш, баллонои средни мошин мега нахаду расходча нагуфта хеле камтар ақиб шуда якҷош камтар задаги хеле ранги чибори сарапина дора. мера хеле дида дар соат маълумай камтар сарапина дошта хайоқа кори намуда. нархи мошин мега 12,000 сомония бо ягон чи муомила мекунад бисёр мега камтар. 2000 сола мега бардор мумкин нагу Матизои узбекия намедонам хутон аниқ када гирен. мошин дар шаҳри Душанбе аст, рақамошон кор мекунад, марамат тамос гирен. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон, Opel Vectra A ҳастад ки соли барои 1994 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёматурша 1.8 литри простой гуфтагӣ ҳастад. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. мошин мега нахадои раднои краска, 4 баллон, 4 баллонои средни дарош ручной бародарон. мошин хай дар дуруни ҳамин як хона гаштагӣ ҳастад бародарон, худтон бо аниқ хада мегирем, яъне ки чанд қай дасти як одам дай. мошина мега срош намефурӯшад бо нархи арзон, камбудиша нагуфта, барои ҳамин худтон бо аниқ када мегирем. нархи мошин 15,000 сомония бародарон, бо савдо ҳам мешавад. раднои краска хе сиёҳай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. рақамошон мондагаса кор мекунад, кадом то мехаред аз ҳамин территория марамат тамос гиред. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат ва маълумот чорой кунед, мо инам хе реклама мекунем. ин бо 12 мошини фурӯшии мо. то видео анда худо нигҳбон.